Эй, ассалому алайкум. Боҷаҷон, нағзи? Сози, саломатӣ, хубай, боҷа, теҷи? Даъватномаро гирифтум, мубораки туё. Эй, саломат бош. Хурсанд шудам, хурсанд шудам. Аги ҷанчара шавар мети мера. О, насиба. Худо ай туй битя, хурсандӣ битя. Аллоҳ акбар. Ман як ту зиқ шидум. О, туй хурсандӣ некем, ту ҳамаро деҳа даъват кардӣ, дару деҳаи дар қишлоқ шумо на овай, на света, дару тори кӯ халқа ташнагида мекушӣ ту дар онҷо. Боҷа, ман ӯ халқа фикрша кардагием, ман раҳи ҳалша ёфтагием. Чӣ кор мекунӣ дару тори кӯ, чӣ ҳал мекунӣ? Раҳи ҳалаш ина, раҳи ҳалаш. Чӣ ҳал? Биё, иҷа, ба тура нишон медиҳам. Чӣ гап? Ина фаҳмидем, чӣ хелӣ? Ина, ина ҳами ҳалли мушкилии ма, ина ҳами насосай, ина ҳами движокай, боҷа. Анами ту туёна, инами ҳар инамира биёр, ба гап надорум. Ака, ҳама ҷода боҷа фрем мекунад. Я чӣ мебарад? Ё насос шабу ё движок шабу. Ҳами арзон айма, ба ҳамин хотири ҳама мегум. Ҳамин ранги гирифти, ҳамин нархи, ҳамин қати ҳар як мешава. Арзона, ба хотири арзониш. Ҳар арзон ки боша, қабул, боҷа. Туёнаи ман маҷолом халос охи? Халос. Тамом. Ана, бародарои азиз, касоне ки туй доранд, дар деҳотҳо зиндагӣ мекунанд ё ки насос мефорашонанд, ина тамоми намуд насосҳо ё движок мефоранд, ина тамоми намуд движокҳо. Дарамад тамоми чира шумо метавонед аз бозори Кушониён, дарвозаи 9, мағозаи 2652. Ва ногуфта намонад, ки қатори 54.